ман аз ин тренинг интизории зиёд доштам ва хурсандӣ он аст ки интизориҳо амалӣ шуда истоданд ва инҷо аз 4 ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонписарон ва ҷавондухтарон ҷамъ шуданд. Ин бошад ҳам аз Исфара, Спитамен, шаҳри Туз ва шаҳри Норак. лоиҳаи проёз дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии Маркази имконият баҳри рушд ва ташкилоти ҷамъиятии Иттифоқи мушовирони касбии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Мақсади асосии лоиҳа ин пурзӯргардонии ташкилотҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад. Он дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун шарикони кордон ва эътимоднок буда дар самти идоракунии давлатӣ ва зерҳисобӣ оид ба рушди иштироки ҷавонон дар ҳаёти иҷтимоӣ ва иқтисодӣ равона карда шудааст. Аз ин лиҳоз тренинги дурӯза барои 60 нафар иштирокчиёни лагери омӯзишии ҷавонон ташкил карда шуд. бо дастгирии ҷавонон ва 24 ҷамоатҳои деҳоти ҷумҳурӣ дар Тоҷикистон лоиҳаи проёз амалӣ карда мешавад, зеро яке аз қисматҳои ин лоиҳа тақвияти иқтидори ташкилотҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад, ки бевосита бо ҷавонон фаъолият мебаранд. Музаффар Баҳодуров тренер аст. Вай мегӯяд ҷавонон аз 4 ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон – Исфара, Спитамен, шаҳри Туз ва Норак иштирок карда донишу малакаи худро зиёд гардониданд. зарурат ва муҳимияти ин мавзӯъ аз он иборат аст ки мо бояд аз байни худи ҷавонон, яъне ки фаъолонро интихоб карда тавассути онҳо ба дигар ҷавонон он донишу малакаҳое ки оиди барои пешбурдани ҷомеа дар кор аст, тавассути онҳо бояд гузаронем ва ин тренинг чӣ хеле ки медонем мавзӯи он шогирд тайёркунӣ аст ва мо ин ҷавонписарон ва ҷавондухтаронро яъне ки ҳамчун мураббӣ, ҳамчун тренер тайёр карда истодем ки ва умедвор ҳастем ки онҳо ҳамчун тренерҳои бомуваффақ мавзӯъҳои худро дар ҷомеа паҳн мекунанд. мутобиқи нақшаҳои лоиҳавии ташкилоти ҷамъиятии МИР аз моҳи феврали соли 2022 тренингҳои дурӯза дар мавзӯи баробарии гендерӣ ва пешгирии зӯроварӣ ба нақшагирии стратегӣ ва саводнокии молиявӣ ва соҳибкорӣ ва стартап дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва минтақаҳои мақсаднок гузаронида мешавад. тренинги навбатӣ дар ноҳияи Ашт, Деваштич, Бохтар ва Панҷ санаҳои 3-4 моҳи июни соли 2022 ташкил карда мешавад. гузориши Манзура Бахтиёрзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.